Assalomu alaykum Dilbarjon. Marhamat. Welcome to Tajikistan. Ҳамин 12 та чизи гуфтаги ман агар ки наомӯзад, фарзандаш муҳтоҷ мемонад, ранги инвалидҳо мемонад. Мумкин ки фарзанде солимай, не ки рӯҳан инвалидай. Беҳтарин. Бовар кунед ҳавасам омад. Гуфтед ки ман агар мурам, Бале. ҳамин мурданро тез-тез ёд мекунед? дуруд ба шумо азизони дил ва ба шумо саломатӣ хоҳон ҳастем. Худо мо ва шуморо дар паноҳаш нигоҳ дорад. Устод, имрӯз суҳбати мо бисёр ҷолиб мешавад. Атрофи мактабу мактаббачаҳову илм гирифтан. Ман мехоҳам як чизро мисол орам. Масалан, блогерои мо аксар мушоҳида мекунем, вақте ки як навори хориҷаро мебинанд, барои онҳо писанд аст ва мегиранд дар Тоҷикистон начаконда, нарезонда ҳамонро қолаб карда чикор мекунанд? Сабт мекунанд, нишон медиҳанд. Як чизи муҳима ба назар намегиранд. Маданияти моро, фарҳанги моро, диндории моро умуман мебинед ки ба нафси касе мерасад. Бале. Ин менталитети мо хел дигартар аст нисбати дигар давлатҳо. Акнун саволи асосиам чунин аст ки атрофи чӣ суҳбат мекунем, бештари мардум кӯшиш мекунад фарзандашро хориҷа медиҳад, ба хотири чӣ пеш равад ин, аммо муқаддастарин чизе ки гуфтем, аксар ҳамин чизҳоро аз даст медиҳад. Нуқтаи нигоҳи фарзанд дига шуда рафтанаш мумкин аст, барои ҳамон пеш аз оне ки фарзанда дар хориҷои дигар ҷо хонуне, бояд ки аввал ҳамин фундаменташ ба қувва шунаш дар корда. Фундаменташ аз рӯи культури ма. Ҳамин миллата ба чӣ мешиносанд? Миллата мешиносанд бо либосаш, миллата мешиносанд бо санъаташ, бо кухни, бо таомаш мешиносанд миллата, бо таърихаш мешиносанд, бале, бо таърихаш мешиносанд. Миллата бо ҳамин бузургии адабиёташ мешиносанд. Агар ки вақте ки ҳамин тасаввуроти фаҳмиши фарзанд дига шуда равад, агар тасаввуроту фаҳмишаш агар дига шуда равад, уҷи вай мумкин ки ҳо нум паспорт ба тоҷик аст, не ки майни сарашу дилаш Тоҷикистон ба меҳр надорад. Мавзӯи дуюме ки мо суҳбат мекунем, дар муҳоҷират ҳам бисёр ҳатто мушоҳида мекунем ки нисбати фарзандои муҳоҷирон умуман сафар мекунанд, як сардӣ қати, як хунукӣ қати, як намедонам чӣ аст, атрофи ин ҳам суҳбат мекунем. Ва агар ошкоро гӯем, ҳамин мардак мактаби Оксфорда меҳнат карда дар Тоҷикистон кушоданд. Мақсаду нияти ин каса Худо медонад. Мо на таъриф мекунем, аммо меҳнати он одам мехоҳем ки каме ҳам бошад таблиғ кунем ки шояд шавад фарзандони шумо чикор кунанд? Як сабабгор шавад ки ҳамин мактаб сабабгор шавад ки вай фарзандҳои шумо оянда ба ҳамин мактаб як пешбарӣ кунанд. Тасаввур кунед ки ман падар ҳастам. Фарзанд дорам, 4 фарзанд дорам ва бисёр кӯшишҳо мекунам. Чунин ҷория аст то ки фарзандони ман чӣ? Аз ман меросӣ гиранд, аз ман чизе бигиранд, то ки ман чизе бар онҳо бидиҳам, додан акун дар шакли кул назар барем. ҳар падар модаре ки тамошо мекунад, чиҳоро бояд кунад ки ба хотире ки оянда фарзандаш қафо намонад, аз ҳамон қатора, аз ҳамон поиз қафо намонад. ҳамон замонаве, ҳамон замонаи худаш. Ман нигоҳ кунед, вақте ки солҳои нигоҳ кунед, солҳои 40, солҳои 60, солҳои 70, падари ман чӯпун буданд. Бисёр одамо мактаби синфи 4 хондан, синфи 3 хондан, синфи 5 хондан, тамом. Дигар колхоз ба кор кардан. Мисол дигар ҳунарро ёд нагирифтанд. ҳамон замон ба солҳои 70, 80 кадом одамо зиндагиш беҳ буд? Ҳамон одамое ки мактаби олихон, муаллим буд, духтур буд. Ҳамон одамо мумкин ки синну солашон як хел буд, не ки шароити зиндагии мардум дигар хел шуда рафт. Аз ҳисоби ки илм доштанд. Ҳозир мана мисол замонае ки соли 90 ё ки замонае ки соли 2020, 2000, 2010, ҳамтун нигоҳ кунед, 2000 сол нисбати 2010 ин разница хеле калон. Ҳозир 2020 нисбати 2010 хеле калон. Зиндагӣ дигар шуда рафта истодааст. Падару модаре ки ҳамин рӯз фикри 20 сола, 30 соли фарзандаша накарда, ҳамуна ёд наметиҳад, ҳамон ҳунарое ки оянда ба беҳад зарурай, фарзанди ҳавай оҷиз мемонад, ба монанди инвалид, муҳтоҷманд мешавад. Мумкин ки лаёқат дорад, мумкин ки фаҳмиш дорад, не ки агар ки ёд нагирад компютера управлят кардана, ёд нагирад забон надонад, ё ки ҳозир ман чандта ҳунару эҳтиромое ки мегӯям ки беҳад заруранд, ҳамин 12 та чизи гуфтаги ман агар ки наомӯзад, фарзандаш муҳтоҷ мемонад, ранги инвалидҳо мемонад. Мумкин ки фарзанде солимай, не ки рӯҳан инвалидай, рӯҳан оҷиз мешавад. Якум, ҳар як фарзанд бояд 3 та забона донад.
ба ғайр аз модаре дунё дигар шуд. Дунё вай пеши нест. Забони русе, забони англисӣ, ин ранги ҳамин забони модаре обязательно донистан доркор бо якти дигар забон ин ба изофаге ё хитое ё арабе ё немисе ё франсузе ё испане. дуюм бояд ки фарзанд технологичный бошад ва мо бояд ёд тем. мисол нигоҳ кунед ҳозир ман ҳамин вай мактаб ма ҳозир медаред доскаҳои мо ҳамаш сенсорниай, ҳамаш сенсорниай. мисол тамоми документооборот ҳозир уже электронный шуда истодааст. Тамоми мактаб ман ҳозир мо дневникҳои мо ҳамин мактаби мо тамомаш электронниай. Тоҷикистон мо ягон мактаб ин хеле чизо надорад. ин хеле программое ки мо ба ҳаст ино международный уровень. ҳамаи чи электронниай. вақте ки мо инҷа сар кардем аввал худи муаллимон мо намефаҳмиданд, азоб мекашиданд. ман акун 2 сол 3 сол шуд ёд гирифта истодиянд. фарзанд бояд технологичный бошад, компютера нақс фаҳмад, телефона нақс фаҳмад, ана мисол тамоми ҳамин автоматизатсия нақс фаҳмад. ҳозир нигоҳ кунед ҳамин теплицаҳоя ман автоматизатсия карданам, боғҳоя искусственный интеллект дароварда истодиям. беҳад зарур аст ки фарзанд ин чиза фаҳмад. 20 соли 30 соли оянда ба зарури чи сеюм чи сеюми чизе ки бояд ки фаҳмад чӣ хел кора ташкил кардана. кора кардан дига, кора ташкил кардан дига. ин управление, ин организация труд, ин беҳад мушкил. ин як ҳунари асоситарини фарзанде ки дар ҷамъияти оянда кор мекунад. чорум чизе ки бояд ки ин фарзанд бояд ки нағз омӯзад ин менеҷмент, ин микроменеҷмента. ин беҳад зарур. худаша управлят кардан, вақти худаша правилно идора кардан, вақти худаша контрол кардан. ҳамин соаташ ба 24 соат вақт дорад одам, 24 соат вақт дорад. агар ки ҳар як минуте ки вай ба ҳаст ва зарур аст. нигоҳ кунед я 15 солагиш ба 24 соат дорад, 30 солагиш ба одам 24 соат дорад. ҳамин одам муваффақ нест аз таваллуд шудан. неки одамо баъд муваффақ мешаванд. агар ки ҳамин вақташа чӣ хел истифода барад, ҳамон хел шахсан мешавад. инсон ахиру оқубат ҳамин хел шахсан мешавад ки вақташа куҷо ба сарф кард. менеҷмент вай бояд ки худаша идора кардан тод. панҷум характери худаша тарбия кардан натонистанаш дар кор. шахсиясозе характераш тарбия. чунки мана мисол баъзе одамо ҳаст таланташ ҳаст, мисол гӯем ваш ҳаст хонандаги мешавад, не ки аз сабабе ки характераш ё тамбалай, ё ки худаш ба бовариш камай, ё ки неуверенный худаш ба, ё ки дурӯғгӯ ҳаст, ҳамин пеш намерад. вай бояд ки шахсиясоза ёд гирад. ин беҳад чизи асоситарин. шашум чизе ки бояд пула сариш пула дар именно чӣ хел пул коркунӣ ёд гирад. чунки шароити имрӯза ба агар ки одам пул кор кардан натод ё ки ҳамин ҳунараша пул ба табдил додан натод, хор мешавад. беҳичи хор мешавад. худ як одами муҳтоҷманд шуда мемонад, дастнигар шуда мемонад. мумкин ки олимай, мумкин ки соҳиби мисол истеъдода, не ки дастнигар шуда мемонад. бояд ки ҳамин ҳунараша пул ба табдил додан ёд гирад. ин беҳад зарур. бозори худаша сохтана ёд гирад. ҳамон ҳунараш ба бозораша сохтана ёд гирад. ҳозир одамо чӣ кор мекунад? нигоҳ кунед, кадом либоса мехарад? ҳамон либосе ки популярниай. кадом актёра киноша тамошо мекунад? ҳамоне ки популярниай. ҳамон магазине мерад ки популярниай. ҳамон ҳозир ин чиза бояд фаҳмад вай. маркетинг основаи успех шуда монд. ина вай бояд фаҳмад. ҳафтум именно илми пула приумножат кардана ёд гирад. чӣ хел вай идора карда, саришта карда, мен ҳамин $10 ме 100 сомония ме, чӣ хел ина ман саришта карда, ҳамина 50 сомония кардан том. ин чиза бояд ки ҳар як падару модар фарзандаш ба ёд диҳад. чунки ҷамъияти оянда рӯза рӯз қимат шудан мегирад. мана мисол нигоҳ кунед, $100 ба чизе ки шумо мехаридед 2000 сол ҳозир харидан наметавонед. ин маъқул аст, маъқул нест, ману шумо мефорад, намефорад. ин сарфи назар ману шумо дин дорем ё ки дин ба ақида чӣ хел ақида дорем, илм надорем, сарфи назар. мо бояд ки ҳамамо ин чиза бояд қабул кунем ки ҷамъият ҳамин хел шуд. чӣ хеле ки ҳозир ҳамин одам хундану навистан натод, ранги карру гунг мемонад ку оянда фарзанде ки ҳамин гуфтагиҳои мана истифода кардан натоду наомӯзад, ҳамин хел мемонад. мана ҳамин мактаби миёна ба уже мо основи бухгалтия дарс метиҳем. шумо представ мекунед основи бухгалтия чӣ ба медонед? чунки фарзанд бояд ки ҳамин талаби мактаб будагиш ҳамон аз вай ҳамин мактаб тамом кард, вай ҳаёт ба мутобиқ буданаш дар кор. бо 5 соли дига бояд умраша нест накунад. чӣ хел ҳаёт ба мутобиқ шудана? вай бояд мутобиқ шавад уже. худаш бояд мутобиқ шавад. барои ин беҳад зарур. ҳафтум чизе ки беҳад зарур аст ҳамин одам ба
дар ин вай бояд ки ҳамин инсоне ки дар ин шароити имрӯза кор мекунад ана творческое мышлениеша зиёд кардана ёд гирад. Творчески гуфта чӣ? Мисол ҳар як ҳалли масъала чанд вариантоша ёфтана. ҳамин майни сари ҳамин хел тайёр шуданаш дар кор ки мисол ҳамин ту мақсад гузоштӣ, ҳамин роҳ барафтӣ, нашуда чӣ хел кардана дар кор ки ҳамин аз мақсад даст кашидан мумкин не роҳаша дига кардан дар кор. ҳамон мақсада амалӣ кардан дар кор мумкин ки дига роҳаш қатӣ, мумкин ки бо роҳи осонтараш қатӣ. Мана мисол мебиёрам ман. Ин аз творческое мышление одам вобастагӣ дорад. Чӣ хел одам тафаккури бақувват дошта бошад, аҳвай вобастагӣ дорад. Мана мисол мо мегӯем ки мана дарахти беруна кандан дар кор. Анакун ҳар одамо рӯи фаҳмишаш ҳар хел инструментҳо мегирад дасташ ба. Мисол як кас мегирад мумкин корда мегирад, корд қатти дарахта шикастан мумкин не ки як гала меҳнат карда азоб мекашед. Мумкин як одами дига кувалдая мегирад, амин путка мегирад, кувалдая лом. Ҳавай қатти ҳам дарахт афтундан мумкин. Не ки чӣ қа энергияту мерад, чӣ қа азоб мекашед. Як кас мегирад табар, як кас мегирад теша, як кас мегирад арра, як кас мегирад электрически арраша мегирад. ҳамон аз фаҳмиши одам расида инструменти одам истифода мебарад барои ҳалли масъала. Анамина мо мегӯем творческое мышление. Бояд ки ҳамин чиза ман ёд метиҳам дар соли вонба ин беҳад зарур. Ки мисол ҳамин любой ҷоба мо дида истодем ки кадом одамо муваффақ мешавад ё ки ҳамон сарфи назар вай муаллим астме, духтур астме, олим астме, мисол хоҷигаи кишоварзиба ҳастме, сохтмониба ҳастме ё ки бизнесмен аст. ҳамон одаме ки ҳалли масъала ёфтан тод. ҳалли масъала фикр карда буромадан тод роҳи осонтараш ёфта, роҳи арзонтарашу ба сифаташа. ҳам вақти кам рад, меҳнати камтар рад, пули бисёр нарад, натиҷаи хуб шавад. ҳаштум ман мегӯям ки мана мактаб ин академический интеллект метиҳад. Мактаб мо мисол предметҳоя ёд метиҳад ки мактаб математика, физика, ин дига чӣ мисол ин академический интеллект фундамент месозад. Анакун бо эмоциональный интеллектҳай муносибатсозӣ ина одам баъзе одамо фаросаташ бақувват аст, аз падару модару аз ҷамъият ёд мегирад, муҳит ина ёд метиҳад. Не ки ҳамин чиза мо аста-аста ёд дода истодем. Ин беҳад зарур аст. Даҳум чизе ки мо бояд ки фарзанд ба ёд тем ин духовный интеллект. Духовный гуфта чизе мегӯям ақл, мудрост, ақла чӣ хел ёд додан дар кор? Фақат одами бо ақл қатъи шинед, бо ақл мешавад. Харадманд қатъи шинед, харадманд мешавад. Агар ҳам ту одам худаш ба ақл намешавад. Хофиз гуфтагия ба фикрам шам агар оташ набинад аз куҷо равшан шавад. Одами одам набинад аз куҷо одам шавад. Ин беҳтарин чида ин беҳтарин чи. Барои ҳама қадар духовный интеллект чиз метиҳад одам ба чӣ метиҳад ин? Ман ҳамин рӯҳияпарварӣ ин чӣ хел гум худа фаҳмидан дар кор. Худаша одам бояд фаҳмад. ҳамин психология худаш бояд фаҳмад. Мана рашкашу, ғурурашу, ғазабашу, қаҳрашу, депрессивнашу вай одам бояд худаша фаҳмад. Роҳи зиндагиша ёфтан тод. Баъзе мисол гӯем мо мегӯем жизненный принципи мо мегӯем дарсбан мисол ин ҳар як одамба бояд ки ҳар як қарорҳои худаш бошад ки ҳамуна ягон вақт ҳамуна бояд нарушад накунад. Ягон вақт ана ҳамин худотарсӣ ҳамин ба медарод. Ана ҳамин ахлоқ ҳамин ба медарод. Чизи каса нагирифтан, мисол беодобӣ накардан, ҳурмати калона доштан, хизмату падару модар кардан, анамино сеннастҳои ҳаётанд. Ин чизҳое ки таърих ҳазорсолаҳош ба уже исбот кард ки ту ин чизҳоя омӯхтӣ бурд мекунӣ, наомӯхтӣ не. 11 чизе ки бояд ки ҷамъияти имрӯза ба фарзанда тайёр кардан дар кор ва як бозори дунёӣ ба тайёр кардан дар кор. Дунё дига шуд, границаҳо дига нест. Дига границаҳо нест. Одамо мерад, мебиёд. Ман мисол гӯем 20 сол, 30 сол пеш 2% одамо мерафт меомад. Ҳозир 30%, 40% мерад мебиёд. Бо 20 сол, ин 20 соли оянда ба чӣ қадар фарзандтон гардад, ҳамин қадар нуқтаи нигоҳаш зиёд. Ҷаҳонбиниш васеъ бошад, дунёяш дунёи дигарай. Дунёш дига. Ин беҳад фарзанде ёд додан дар кор ки да ҳамин ҳозир як бозор, як дунё, як бозор. Худата тамоми дунё ба попробовать кун тамоми дунё ба. Як чизе соз ки оянда худатам фахр кунӣ дигароам. 12 чизе ки фарзанд ба ёд додан дар кор аст, беҳад зарур вай ба ёд додан дар кор нақшаи ҳаёташа аз 10-15 солагиш то 100 солагиша кашидан. Худаш бояд кашад ва баъд нишон дода ёд додан дар кор. Одаме ки бенақша зиндагӣ мекунад, азоб мекашад.
ман бовари комил дорам ин чиба одаме ки бенақши ҳаёти зиндагӣ мекунад ҳаёташ ранги ҳамин вай сарамдила мегузарад я тахминӣ мегузарад ҳаёташ тахминӣ мегузарад азоб мекашад агар ки одам ба як нақшаи ҳаётӣ бошаду якта устоз бошад ки вай роҳбарӣ карданашон бепир мараф ки дар намонӣ ҳамин мардуми мо куллан ҳамин гапа дуруст гуфтагӣ ҳазорсолаҳо ба гуфтагӣ бепир нарав ки дар бимонӣ ин дар ҳақиқат ҳамин хел вақте ки ҳамин одам нақшаи ҳаёт мекашад ҳамон чизҳое ки худаш ба даркора ҳамон чиза кофта омӯхтан мегирад не ки ҳамон соҳае ба омӯхтан дар кор ки фарзанда ҳавай ба худованд ҳамон ҳунара додагӣ худованд истеъдод додагӣ ҳавай инкишоф додан дар кор сохтан андохтан бале як устод дорам бисёр эҳтиромшон мекунанд ва доимо як насиҳата барои ман мекунанд мегуфтанд ки атрофи ту соҳибкоро зиёданд эҳтиромат мекунанд ту доимо бар онҳо насиҳат кун мегуфтанд ман мегуфтам чӣ насиҳат намегуфтанд ки гӯшон масҷид кунанд гӯшон фалон фалон мегуфт ҳамин то замоне ҳаст ки мактаб кунанд худо шоҳиде чандин бор мегуфтанд фарзандои мардуматар ин ҷорияи бениҳоят бузург аст ки атрофи ин соатҳо гап мезананд барои ҳамин ҳам сабаб шуд ки мо хостем ки паҳлӯи шумо истем зеро шумо ин мактабро боз кардан чун дар он ҷо ки гуфтем аз дили нияти шумо парвардигор огаҳ аст ман намехоҳам пурсон шавам гӯям ки барои пул кардед ё барои обрӯ кардед умуман лекин тамошобиное ҳастанд ки мехоҳад фаҳмад ба чӣ мақсад ҳамин мактабро кардед вақте ки ман соли 95 натонистам хондан сета мактаба ман студентиро партофта рафтам айсобе ки он вақт дастам ба пул набуд ба орзу кардам ки як рӯз на як рӯз ман пулдор мешавам ҳамин хел фарзандое ки талант дораду лаёқат дорад ҳамонро дастгир мекунам ки хонад ман ин мактаба ба мақсаде кардам ки ҳамин хел бачаое ки талантливо аст бачаое ки ҳунарасу ақли вай дорад фаҳмиш дорад чӣ дорад ҳамон бачаҳоя мувофиқи шароити оянда шароити замонавӣ ҳамон ба тайёр кардан дар кор чиба ки ман вақте ки қишлоқ омадам инҷи ба қишлоқ омадан як сол ду сол вақт мегузарад фақат барое ки шумо одат кунед шаҳрба бо вақте ки инҷи Москва рафтам ман забони русӣ тамоман намедонистам ман сахт азоб кашидам беҳад азоб кашидам ранги худи фарзандҳои инвалид барин ту шахси нормалӣ не ки аз забоне ки забон надонӣ худат ранги карогун ҳис мекунӣ ман ба ҳамин мақсади мактаба кардам ин мактаб коммерческий нест ин мактаб коммерческий нест полностью ҳамин ҳозир 2 сол 3 сол шуд ҳамин 3 сол боз акиси худам содержат карданам акиси худам расхода шумо фоида нагирифтед ман ҳозир акисам боз содержат карда истодиам чунки ки мо аста пеш барафта истодим хароҷоти мо беҳад калона мо ҳаме чизаша прозрачно кор мекунем ҳаме чизо мо қонуния ҳаме чизо прозрачно кор мекунем чунки ки ман мехоҳам ки мактаби байналмилалӣ бошем барои ҳамон ҳозир ман имсол мо худоха IB система мегирем иншоалло IB система мегирем худохад барои ҳамон ман орзу дорам ки агар ки як рӯзе ин худаша уже худохад имсол мумкин солҳои оянда уже мебурад худаша мепӯшонад аз солҳои оянда худаш буроду камтар ки ақаллан ки пасандоз кардана сар кунад ман блоки дуюмаша месозам инҷиба ин бо даромад дод бояд 2 мактаб ман ниятам 10 мактаб сохтан тоҷикистонба якта не 10 мактаб сохтан барои ҳамон якта худо насиб карда бошад университет менеҷменти инноватсия мехоҳам ман созам ман бизнесом ки ҳаст даромад дорам ман барои пул мактаб намекунам ман мактаба сохтагӣ барои миллатам именно барои миллатам сохтагӣ аввал ман мехел мекардам бо мекунам чунки ки худам ки дар ҳамин шаҳрҳои бегуна гаштам ман фаҳмидам мо бояд ки фарзандҳои ин миллата кӯдакоя ҳамин фарҳанги мисол меҳри ин ватан қатӣ тарбия кардан дар кор ки мо беҳад таърихи бузург дорем диловарҷон бовар кунедана мо беҳад таърихи бузург дорем не ки замона ҳамин забонба ҳамин замона талаб мекунад ки ҳар як фарзанде сал фаҳмиш доштагӣ мо бояд тарбия кунем мо бояд лидер тарбия кунем мо бояд ки шахсое тарбия кунем ки ҷои кор сохтан тоад бизнесмени бақувва шад олими бақувва шад номи ин миллата дунё ба нишон додан тоад ин беҳад зарур агар ки ҳар чӣ гуфтед рост бошад пас аввал дуо мекунем ки худо аввал дар паноҳ шуморо нигоҳ дорад ва чӣ кор кунад дар касбу коратон омад диҳад. Амин.
бале. Мо даже ҳамин вақте ки мактаб ма регистратсия кардагӣ ва коммерческий не, ин не коммерческая организация. Специально мехел кардам ма аввал ки яке ман мурам буравамам ки медонад ки гарантия мекунад ман 20 сол 30 сол зиндагӣ мекунам. Ман мурда буравамам ки як рӯзе. Ин як рӯз не як рӯз худаша пӯшонадам ки аз даромад ин бо дига мактабҳо сохта шавад. Ма ҳозир 5-6 дига ҳозир рақабати ин ба боғҳо мекунам. Ман ниятам бааст ки камаш ба якта боғи калонтарӣ мекунам вақф. Именно вақф. Вақф боғи калон мехоҳам кунам. Ягон 100 000 дарахт барин. Именно вақф. Ки аз даромади ҳамон боғам ҳар сол ба ҳамин ятимою мисол камбағалой во ба додам мегиранд. Мисол бо вай ба домстрилов ҳаст ки охир вай одамои падару модаре ки бефарзанданд. Ман ҳамин ниятам ҳаст 10 та мактаб кардан, ақаллан якта боғи вақф карданам дар кор. гуфтед ки ман агар мурам, бале, ҳамин мурданро тез ёд мекунед? мурдан ёд кардан ин беҳад савоб, ин ибодат аст. Ибодат чива аст. ман мегӯям шумо одам ки мурдана ёд кард, вақте ки одам мурдана ёд кард уже худотарсиш ба қувват мешавад. Як дуюмаш ин ки лаззати зиндагӣ қадри мардуму қадри хиштабору қадри ёру бародар ба қувваттар мерасад. қадри дилшикастагӣ намекунад, сухани тез намегӯяд як кас ба ғурбат намекунад як кас ба миннат намекунад як кас ба. ҳатто бинед ки муқаддастарин чиз ибодат аст. мегӯяд ҳамон гуна ибодат кун ки дон ки гӯё ки пас охирон ибодат аст. яъне ҳар нафаре ки дар ҳар кор агар мурданашро ёд кунад пас аз он дигар сухани илова лозим нест. одам ки мурданашро ёд кард шахсияташ бузург мешавад. Ва мефаҳмад ки ин дунё ба ману ту вақтинҷа ҳастем, ин молу чизи дунё ини ману ту нест, ина ману ту временно истифода бурдан ба додагӣ. А пага ин ба пурсиш аст, чӣ хел ту ин истифода кардӣ? Ман ту ба дасте дароз додам, ту тавоно кардам, илм додам ё ки тавоно кардам. А чо кардӣ ин ба? Ин ҳамаш ҷавобаш аст. як ролик тамошо кардам устод гуфт ки бештар мо ҳамин чизҳоро мегӯем ки ани ман буд ё фалони чизи ман, ҳамин калимаро бисёр истифода мебарем аз ман. баъд гуфт эй мардум, паси мана мебинед замин аст чанд гектар ман коштамаш. вақте ман кӯдак будам гуфт замини каси дигар буд, мекошт, мо тамошо мекардем. ва имрӯз чӣ шуд? Аз ман шуд. лекин аз ман нест гуфт. фардо мебинӣ ки аз каси дигар мешавад. яъне ки эҳтиёт шавед вақте ки ҳар чиро мегӯед ки аз ман аст, аз ман аст, аз ман аст. бисёр як роҳияи инсонова мекунад. ма ин мактаба ба ҳамин мақсад сохтагӣ ҳастем ки мақсади асосии ҳамин мактабсозӣ фарзандҳое ки ҳунар доранд, лаёқат доранд баёи аз замонаи оянда ба тайёр кардан. ин беҳад зарур. лекин ба шумо як чизро мегӯем ки ҳамин чизҳоро фаромӯш накунед, чун атрофи ҳамин сухан кардем маданияту фарҳангу муқаддасоти мо дину ҳамин чизҳоро ба назар гирем ки беҳад зарур. Чунки вақте ки мисол мо дар дига ҷо мерем ё ки дар дига давлатҳо акун аста дунё кушода шуд, дунё якта мешавад. вақте ки аз Тоҷикистон берун мебиред шумо тоҷик мегӯянд, аз Тоҷикистон тоҷик мегӯянд. бояд ки мо миллатамон муаррифӣ кардан тавонем. мо миллатамон хор кардан мумкин не. бовар кунед айбай ва ақим нигоҳ кунед таърихи мо ба чӣ қадр бузургҳо ҳасту, чӣ қадр олимо ҳасту, чӣ қадр видеоши таърих. гумон мекунам ки кадом як замон ба ҳамин бисёр олимои мо нест кардан чикор кардану ҳамин халқи мо гумроҳ карда мондан. халқи мо гумроҳ карда партофтан. и халқи мо як қабат нав акун бедор шуда истода будия. ҳозир ҳам ту нигоҳ мекунам нав мардуми мо ҳамин як 10 сола 20 сола хуб мешавад. ҳа нигоҳ кунед ҳамин як 5 сол 10 соли охир ба нав бачаҳои мо нав бизнеси ёд гирифта истода буд, на корхонаҳо кушода буд. дар ҳамин дига давлатҳо ман медидам ки охир ҳозир акун не ки ҳозир мушкилтар. тамоми гуҷоебе ки шумо ҳамин ҳозир як кор мекунед ҳозир осон не, мушкилтар. Не ки гуфтам ки вай дафъа вохӯри мо ман гуфта будам ки як 5 сола ё 10 сола мумкин ки вазме мебиёд мо ба. Не ки ин чи мо тарбия мекунад, ин чи мо бо тавоно мекунад. Бо тавоно мешем мо. ин ҳамин хел ҳамин замон ҳамин хел бале ҳаминам мумкин хайр аст. ман гум мекунам ҳар чизе ки мешавад ҳаминам хайр аст. ҳаминам хайр аст. фақат мо ина бояд ки хайр қабул кунему қабул дорему не ки аз паси илм шем. ҳамин домони илма қапем, илм одамро аста мебардорад. як нозукӣ аст ки дар мардуми мо ҳаминро санҷидаем ки масалан ман шахси холис як нафар дӯстам мебиёд ки фалон кори мана чикор кун, ҳамун кӯмак кун. ва як нафар ва ман фақат зомин мешавам ба хотири ягон пора намегирам, ягон маблағ намегирам. ин нафарро бо ин нафар пайваст мекунам то ки ҳарду ба якдигар ниёз доранд. корашон буд мешавад. агар рафту одамӣ аст, тиҷорат аст, корашон ноомад шавад,
اینها از خدا نمیبینن. اینها من فقط کارم خیر بود، این رو به این خواستم پیوست کنم. انا همین چیز نازکی است. بسیار خوب استاد، درسی تربیوی دارید؟ بеҳад мо ба дарсҳои тарбиявӣ мо беҳад мо аку мактаби мо ҳам русӣ ҳам англисӣ аст, ҳам забони тоҷикӣ аст. мо бисёр чизҳои ва именно фарҳанги тоҷика бисёр бақувват карда ёд додаистем. мо ин беҳад зарур аст. мо ба библиотека хуб, марҳамат илҳоҷон. ин кабинет музика, бале, ин студия, ин именно барои акустика ва звукоизоляцияш беҳтар хуб карда. Ва кабинеташ кабинет музика. Унҷо пианино дига чизҳо ёд метиҳад. Инҷо мана ин чизҳо ки овозаш баланд аст. Ман акун гитара зада наметавонам, проверка карда наметавонам. Шумо проверка кунед. Настраивать кардан дар кор, да? давраи бачагӣ бисёр аҷиб буд ки бозӣ мекардем. Баъд модар фарёд мекард, мегуфт ки бачаам хона биё, мегуфт. Ва гирья мекардем, мегуфтем ки на, намехостем хона равем. ҳамун давра ёдам аст ки гоҳ ман мешинам, агар ё пианин ё гитара қатӣ вай мекунам. мегуфт хоҳам ки шавам кӯдак, модар бабарам бошам. Машаалло. хоҳам ки шавам кӯдак, модар бабарам бошам. دستان پر از مهرش بالای سرم باشد. در کوچه و پس کوچه با کودکی همسایه، در کوچه و پس کوچه با کودکی همسایه بازی کنم و گردم، پس کر و فرم باشم. فریاد زند مادر از خانم رفت دورتر، فریاد زند مادر از خانم رفت دورتر. گویم نروم خانه پس چشمی ترم باشد. ман ҳамин соли гузашта худо ба шукр 6 одама туре карда тӯстем, за граница роҳӣ кардем бепул. Мисол баъзе ваёш 300 000, баъзе мактабҳош 200 000, 400 000 ваёшон, дарсҳошон, ваяш аз хонданаш ҳамина мо бепул туре кардан тӯстем 6 одама. ҳамин барномаи мо ки мактабе ки основно як қисмами инострансон бисёр муаллимои бақувватанд, муаллимои хубанд, дарсҳои хуб метиҳанд. рости гап ҳамин мактаби мо ба дурӯғ нагӯм як қисми асосии элити Тоҷикистон мехонанд. фарзандҳои беҳад бачаҳои хуб мехонанд мактаби мо ба инҷиба. аз ҳам бисёр бачаҳои батарбия, бачаҳои хуб мехонанд мактаби мо ба. мо инҷиба ҳам хобгоҳ ҳам дорем, 5 вақт хӯрока метиҳем, полностью охрана, ҳама чиз надзораш қатӣ. яъне аз дигар давлатҳоро метавонам биёям, масалан Самарқанд, бале, аз Бухоро ҳам буданд, аз Бухоро ҳам буданд инҷиба, аз Бухоро ҳам инҷа хонданд, 1 сол 2 сол хонданд, Бухоро ҳам буданд. инҷиба бемалол аз дигар давлатҳо одамо метавона фарзандаша роҳӣ кунад. чиба ки нархи мо нархи беҳад доступне нисбати дигар давлатҳо. ҳамин программи IB ба программи IB дигар давлатҳо ба аз $12,000 зиёд места, 20-25 000 места. Аммо ба чӣ там 3-4 000 пули калонеин ҳамин қамо кардагӣ ки буҷине ки не ки ҳамон чӣ хел гум самолёта нархи вай қати дода студиям ки доступне ки мардум ба одат кунад, ҳамон чи ба фикронаш дига шавад гуфта худ ба худаш ҳаракат кунад. барои ҳамин қадри беҳад хуб кадом падару модаре ки ҳамин фарзандаш мехоҳад ки имконияти бақувват диҳад ку ин мактаби мо як зинапоя хуб мешавад, барои мо беҳтарин зинапоя мешавад. ҳар як одам ба худованд истеъдоди аҷоиб додагӣ аст. ҳамон истеъдоди вазифаи мактаб аст ки ҳавая инкишоф додан дар кор. барои ҳамон худованд ин санъат аст, ин культура аст, ин чи не ин фаҳмидан дар кор. беҳтарин бовар кунед ҳавасам омад.
ҳамин мусиқӣ ва такти мусиқӣ бисёр нозук аст ва ҳатто чизи баҳснок аст дар дин. ман як чиро гуфтаниам ки бубинед ки инсоне ки кӯдак аст тавлид мешавад ба дунё мебиёд, як сола аст нимсола аст, агар ки ягон равиши мусиқӣ занед агар дарҳол чӣ кор мекунад дар хурсандӣ ва ё ки мисоли оддӣ як нафара мегирем ки умуман касби мусиқӣ надорад, яъне ки намефаҳмад, чӯпон аст, назди ӯ як мусиқанавоза гиред, як одами оддиро гиред, агар ки мусиқинавоз навозад хуб, ӯ нафаре ки натонад навохтан, ин чӯпон мегӯяд ки ин тонисту ин натонист. яъне ин илм аз куҷо мегуфт? Устод бисёр зебо сухан мекард, мегуфт ки ҳамин як чизе ҳаст ки аз хурдӣ дар қалби инсонон вай аст ки мегӯяд шумо мутахассиси ин соҳа нестед. мисоли оддӣ агар ки биёрон як соҳаи мошина заводид кунанд гӯянд ки фалон намефаҳмед, ё ки масалан як биночӣ ина фақат мутахассиси худаш мефаҳмад, аммо як кас аммо дутор навозад, ягӯ чӣ навозад, ақли одамизод ҳамоно мегирад, мегӯяд ин тонисту ин натонист. пас ин чиз аз қалб хӯрдӣ ки аз ин яроқ бештар шайтон истифода бурду. баъд чӣ кор шуд? ягона мусиқӣ мегуфт хотира мебарад инсона. ҳо бибинед ки ягон мусиқӣ мешавад, як давраи фалонӣ ёд мебиёд, яъне ин чи аст? ин ҳамон ёдраскунанда ки баъд гирифтану дигар ҳама ҳозир дупс шавад, дарҳол чашм пӯшед, хаёлот куҷо мерад, дискаклову дигар. ман ҳозир дида студиям ки як қисм якун ҳамин муҳоҷирои худуму бечораҳо фарзандошунам баъзе мактабҳо нагирифта истодиям. Дар ҳамин Россия бисёр ҷо мо дида истодиям рости гап. Мебаранд мегиранд азоқатӣ, рости гап азоқатӣ. Ё ки баъзе мактабҳое ки мегӯянд ки не дига мактаб бабаред ё вай бакунед исун мушкили қатъи. Ман гуфтанӣ ҳастам ки тамоми ҳамин тоҷикое ки мо дар ҳамин Россия ҳастме, дар дига давлатҳо ҳастме, кадомеш ки мехоҳад ки фарзандаш ҳамин сваи моқатӣ менталитети моқати тарбия ёбад, ҳамин гуфтагӯи мана омӯзад, дар сатҳи дунёӣ тайёр шад, ҳамин фарҳангу маданияти мо дошта бошаду не ки технология илми ҷаҳонӣ гирад. ҳамин чизо кадомеш ки мехоҳад ки фарзандаш тарбия шавад, би ҳамин ҷи биёранд, мо нури дида фарзанддошон нигаҳбӣ мекунем, тарбия мекунем, илм метиҳем, ҳунар метиҳем. чунки ки ҳама имконият дорад мактаби мо. хобгоҳ дорем инҷа, хобгоҳ дорем, 5 вақт мехӯронад, муаллимои беҳтарин дорем. ҳамин мактаба медонем ман чӣ ба хужам ба аввал сар кардам, одоби ҳамин мардум, сабри ҳамин мардум. барои ҳамон кадомешон ки мехоҳад ки фарзандаш ҳамон менталитети худома сахранид кунаду культури худома не ки илми ба қувват гирад, рой кунад ҳамин чиз. миллӣ бошад бисёр хуб аст, чун як замоне аз дигар давлатҳо омада дар Тоҷикистон мактабҳо пӯшида ҳувияи моро дигаргун карда буданд. мо шоҳид ҳастем ки ба ин қадар боҷоруб руфтаншон ки дигар пароканда шуда рафтанд, чунки нияти дигар дошт. мо ҳозир августку имрӯз 1 август бисёр ҳамаин таҷҳизотҳо ҷамъ кардаган усмо мондаги мактаб нест ки ҳозир бисёр вай ба склад ба он тараф ҷуда ҷамъ карда мондаги ҳамин ҷиба уже бачаҳо худошон уже метавонанд чӣ хел парфюмерик разработка кардан, чӣ хел собун сохтан, чӣ хел бисёр чизҳо ҳамин уже дар ҳамин чи дар ҳамин лабораторияи мо бисёр чиза сохтаастун бачаҳо мефаҳманд чӣ кор кардан дар кор чӣ хел. Устод, мо ба як навор гумон мекунам ки ҳама чиро фаҳмонда шояд натонем. Ва аз ин сабаб тамошобинони азиз, мо шумораи ин мактабро мегузорем. Шумораи ин мактабро мегузорем ва ҳар маълумоте аст, шояд фарзандатонро агар мехоҳед бидиед, ин ошкоро таблиғ аст, яъне ошкоро реклама аст ки дар ҳақиқат гӯед нигоҳ кунед, бинед. Бале, ҳар саволе ки аст метавонанд бигиранд. Дар ин ҷо савол тиед, телефонҳо мемонанд, савол кунанд, мепурсанд. Биёр нигоҳ кунед, 5 вақта хӯрокаш аст, поюмба, да поюм 5 вақта хӯрокаш аст вайба. Столовим беҳтарин столове дорем. Бовар кунед, ҳамин хеле беҳтарин столове. Мо нахӯрдем ки баъд бовар кунед, ман худам мебинам ки ҳозир мактаб набудаги ҳозир чӣ кор накардааст. Барам спортзали бақувват дорем. Дута берун ба спортзали откритӣ. Дута берун ба. Якта закритий зимний спортзал. Беҳтарин чи. Ҳозир соли оянда ман пушт бассейн бошам мекунам иншоаллоҳ. Закритий бассейн. Тамошобинони азиз, дар ҳамин ҷо барнома ба анҷом мерасад. Рости агар ки кӯшиш кардем як нуқта ҳам бошад барои шумо чизеро бифаҳмонем, бисёр хушҳол ҳастем, чун ҳадафу мақсади мо ҳамчунин аст. ҳар барномае мекунем мехоҳем бидием то ки чизе мардум бигиранд. то барномаҳои оянда ва ба шумо рӯи сафед ки сафар доред, худо нигаҳбонатон ва омад дар корҳоятон.